Чор чиз дар шумо бисёр қиматай. Ҷавоҳирш гуфт, вақт шуда магазинҳои ҷавоҳирот буд, дар унҷа чизҳои қиматбаҳо мефурӯхтанд. Яъне дар шумо чор чизи бисёр қимат будай: ақл, дин, ҳаё, шарм мегем, ҳаё, амали солеҳ. Чаҳор чизе ки ин чори шуморо, бародар, нобуд мекунад. Ғазаб ақлтона мегирад, ғазаб ақлта мегирад, ҳасад, бахелӣ кардан динтона мегирад, тамаъ, тамаъ ба маънои даст ба сӯи мардум дуроз кардаву тамаъкорӣ кардан ҳаётона мегирад, ҳаё, шармтона мегирад, ғайбат амали солеҳтона мегирад. Чор чиз дар шумо бисёр қиматай. Ҷавоҳирш гуфт, вақт шуда магазинҳои ҷавоҳирот буд, дар унҷа чизҳои қиматбаҳо мефурӯхтанд. Яъне дар